Ина метавонед ки ба инами рақамҳо занг занед, дар тамос ба соҳиби чӯҷо шавед. 909 66 64 71. Любое время занг занед. Иншалло ки чӯҷаҳои бо сифата дастрас мекунем барои шумо. Салому алейкум, бародарони азиз, манам бо шумо Сулаймон ТВ. Ина чӯҷаҳои фурӯшӣ, касоне ки мехоҳанд метавонанд ки рақамоша ман мемонам, занг занед, доставка дорад. Ай чанд рӯза то чанд рӯза? 5 рӯза то як рӯза то 5 рӯзаро чӯҷа ҳаста. Нархш чанда? Донаш 2 сомон. Не бародар, оли ман номроша мемонам, занг мезанем, то ҷои даркориро бурда мерасонам. Ин ози чӯҷаи нав буромада. Дурунтар равмона. Эй, киша медони сорча? Сенти, чӯҷаҳои номи Сенти. Ман съёмка кушонам. Чанд сум аст сасарку? 10 сум. Шумо съёмка. Инҷо бо дорем чӯҷаҳои сасарка. Нархаш 10 сомон. Ба хотири анам чӯҷаҳако дастгириро фаромӯш намекунем, бачаҳо. Якта лайк, дастгирии шумо якта лайк. Якта лайк мемонӣ пешравии канали Сулаймон ТВ. Ҳазор раҳмат он касоне ки моро дастгирӣ мекунанд. Зинда бошед, мардуми ғариб, мо бо шумоем. Тоҷикистон ба пеш. Ина зиндагӣ пеш. Ба пеш, ба пеш рафтиста. Ягон чӣ гуфтанӣ бойҷон барои бачаҳакои ғариб? Дастгириро фаромӯш накунанд, а? Як талай. Инаёш уже закасай. Заказ куҷо мера Ёвон? Ёвон чи? Қурғонтепа, Бохтар. Заказ кардаган ина мошин ҳаст. Доставка ҳамаш қойдавия. Ина метавонед ки ба инами рақамҳо занг занед, дар тамос ба соҳиби чӯҷо шавед. 909 66 64 71. Любое время занг занед. Иншалло ки чӯҷаҳои бо сифата дастрас мекунем барои шумо.